Семечка ро хӯрдан дуруст аст ё на? Баъзе калонсалон мегӯянд, ки хӯрданаш ҷоиз нест, зеро ки намак дорад. Шумо чӣ мегӯед? Акун намак доштан далели нодуруст будани ин ҳалол кардаҳои Худо надорад, бародар азиз. Ҳеҷ кас ҳақ надорад, ки чизеро Худо рухсат додааст ба хӯрданаш, вай гӯяд, ки ин нодуруст аст, ин да сад номаъқулам кардааст ва тавба ба сӯи Худо кунад. Ҳаққи ҳаром кардан ва ҳаққи манъ кардан фақат ва фақат Парвардигор дорад. Чизеро ки Худои меҳрубон барои мо ҳалол гардонид, вай ҳалол аст. Чизеро Худои меҳрубон ҳаром гуфт, барои мо ва шумо ҳаром аст. Барои манам шунидам, чанд борҳо мешунидам, ки семечка ро нахӯрем, ки убол аст, вале ҳеҷ уболе надорад. Фақат шояд бузургои мо як чиза ба эътибор гирифтанд, ки дар роҳ хӯрданаш иҷозат нест, худ аз рӯи маданият нест. Вақте одам семечка хӯрда дар роҳ меравад, ё мардуми мо ва шумо то андозаи баъзеҳомон ифлосу чиркем, ки дар як ҷо нишастем, ҳамонҷаро гӯем, вақте аз ҳамонҷо мехезем, хоҳ аз оби даҳанут, хоҳ аз семечка, хоҳ аз пистаи хӯрдагит, ҳамон мавзеъро дигар нигоҳ карда намешавад. Ин қадар ифлосай баъзеҳо. Ҳоло бинед, се чор бачаак сар ба сар шинанд, дар пешшон писта бошад, ҳамонҷо мехӯранд. Хоҳ қади роҳ бошад, хоҳ ҷое бошад, ки бо як одами дигар дар он ҷо нияти нишастан дорад, вале вақте меравад, мебинад як ҷои ифлос нишаст карда наметавонад. Барои ҳамин кӯшиш ки мардуми мо Германияро таъриф мекунад, мардуми мо Туркияро таъриф мекунад. Ман худам аз Амрико омам, Амрикоро таъриф кардам, ки дар қади роҳш як коғаз нест, як коғаза дар қади роҳ намепартояд. Ҳолон ки اونا миллион миллион километр аз Қуръону аз Муҳаммад дуранд. Инна Аллоҳа назиф юҳиббу назофа. Ҳолон ки паёмбармон мегӯяд, бе Худованд пок аст, тоза аст, пок тозаро дӯст медорад. Охи тозагӣ ҳамаш аз мо аст. Ин гавҳар ай мо буд, ин иззат аз мост. Беҳтарин ки буд, онҳо гирифтанаш. Вале алҳамдулиллоҳ, имрӯз мусулмонои мо ҳам тозааш бисёр аст, вале дар баробараш, ҷавонои азиз, сухани маро шунавед, бо ба дигарҳо рафта гӯен шумо ҳам, ки дар ҳамин қадои раҳ нигоҳ кунед, се чор бача шинад, дар пешаш нишастагӣ он қадар гӯем, ки оби даҳанш ҳам туф мекунад, туф мекунад, ҳамун замина палид мекунад. Дар пешаш, дар ҷое ки менишинад, ҳамунҷа туф мекунад, ҳамун туфи худша нигоҳ карда бо лаззат бурдан мегирад. Бо як нафар ҳамун ҷо омад нишаст, аз ҳамун ҷо аллакай чи аст, нороҳат мешавад, мегӯяд, ки худозада кӣ буд дар инҷа туф кардааст? Ӯ намегӯяд Худо раҳматат кунад, мегӯяд ин кадом худозада, кадом бетамизӣ будааст. Бибин, одам ба сари худаш аллакай дуои бад мехарад аз кирдори ноҷоизу нохуби худаш. Барои ҳамин писта мехӯрӣ, семечка мехӯрӣ, додар, дар як канорак, ҳатто дар бозорҳо хӯрдан манъ. Ҳазорҳо одам рафта омад дорад, додарои мо, бародарои моро мебинӣ, хӯрда истанд дар қади роҳи мардум. Як ҷо паноҳак рав хӯр, бозор да хӯрдан манъ нест, фақат паноҳтарак хӯр. Баъдам бародарое ки шумо ҳам ҳамонҷо пухтупазу гӯем ки ҳар чӣ мепазин, ҳамонам як тарзе кунем, ки ҳамин бандаҳои Худо намоён набошанд хӯрданда. Як одам раҳдорӣ аст, як одам гурусна аст, як одам ташна аст, бояд ки хӯраду нӯшад, вале ҷои худша боз нигаҳ кунад. Барои ҳамин семечка хӯрдан гуноҳ нест, магар тарзи дуруст дошт. Ҷоякҳои хуб даравен, як ҷои канора даравен, як ҷои паноҳ даравен, ё дар куҷое ки хӯрден. Ҳоли баъзе мошинҳоро бибинен, мисол ҳам бачаҳо мегӯянд аз